баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми пешвои миллат барои рушди шоҳмот дар мамлакат заминаи хубе мегузорад. соли дуввум аст ки дар ин мусобиқа дар сатҳҳои гуногун ҳазорон нафар шоҳмотбозон ширкат меварзанд. баъди анҷоми мусобиқаҳои сатҳи шаҳрӣ ва вилоятӣ беҳтарин шоҳмотбозони ҷумҳурӣ ба даври ниҳоии мусобиқа барои дарёфти ҷоми пешвои миллат роҳ ёфтанд ва давоми 4 рӯз барои ҷоизаҳои мусобиқа ва ҷоми пешвои миллат талош доштанд. дар ин мусобиқа ҳафтдастаи шоҳмотбозони тамоми манотиқи ҷумҳурӣ бо теъдоди қариб 100 нафар шоҳмотбозони беҳтарин ширкат доштанд. мусобиқа дар се синну сол барои наврасон ва шоҳмотбозони синну солашон калон ва соҳиби дараҷаи шоҳмот баргузор гардид. бояд иброз дошт ки мусобиқаи ҷумҳуриявии шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат аз бонуфузтарин мусобиқаҳои ин намуд дар мамлакат ҳисоб меёбад. маблағи умумии ҷоизаи ҷоми пешвои миллат оид ба шоҳмот 100 000 сомонӣ аз ҷониби Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон пешбинӣ гардида барои ҷойҳои намоён дар бозиҳои инфиродӣ ва dastavӣ дар се синну сол пешниҳод гардид. бисёр мусобиқа хаёл мекунам бисёр пуршиддат буд. бояд қайд кунам ки байни мухлисон мана бори аввал дастаи вилояти Суғ ҷойи якум, дастаи шаҳри ноҳои тобеи ҷумҳурӣ ҷойи дуюм ва дастаи Хатлон 2 ҷойи сеюм гардид ки ин бори аввал аст чунин натиҷаҳо ва ин нишон медиҳад ки ҳамин ҷоми пешвои миллат оид ба шоҳмот вазифаи худро иҷро карда истодааст. яъне ки масъалаи мақсади асосии ин мусобиқа тарғибу ташвиқи шоҳмот дар музофотҳо дар минтақаҳои дурдаст буд ки мана бубинед ҳам аз Хатлон, ҳам аз Суғд, ҳам аз шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ инҷо иштирок карда ғолиб гаштанд. даставӣ дар инфиродӣ бошад ҳам аз дастаи Хатлон 1, ҳам аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғолиб омаданд. ҷанбасти мусобиқа нишон дод ки гарчанде солҳои қаблӣ мусобиқаҳои шоҳмот бо бартарияти шоҳмотбозони шаҳри Душанбе ва Суғд мегузоштанд, ҳоло чандин нафар аз шоҳмотбозони наврас ва ҷавони вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ низ бо маҳорати баланде барои ғолибият талош мекунанд. маз шоҳмотбозони наврасу ҷавони ин минтақаҳо дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни дӯстдорони шоҳмот ба гирифтани ҷойҳои аввал ноил гардиданд. давраи финалиш буд, лаҳзаҳои охир, бозиҳои охир ки бисёр лаҳзаҳои ҳасос буд. барои маълумеши ҷойҳо бисёр мушкил буд, рақобатҳо бисёр сахт гузашт дар ин давра. дар оянда кӯшиш мекунем ки бо натиҷаҳо беҳтар шавад, тамрин мекунем. умед аст ки натиҷаҳои хубтар ба даст меорем. имсол дар рафти мусобиқаҳо тағйироти махсус дохил гардида буд ва инам ҷудо кардани рақобатҳои дӯстдорони шоҳмот ва шоҳмотбозони касбӣ буд, то ки имкониятҳои иштирокчиён барои дарёфти ҷоизаҳо баробар бошанд. дар байни шоҳмотбозони касбӣ бештари ҷойҳо насиби шоҳмотбозони шаҳри Душанбе гардиданд. бо дастаи Суғд рақобат бисёр ҳам ҷиддӣ буд, ҳам барои ҷои аввал мо бозӣ кардем ва хушбахтона дастаи Душанбе як ғолиб баромад ва сазовар ҷои аввал гашт. нисбат ба солҳои гузашта чеҳраҳои нав бисёр шуданд. мебинем ки бисёр ҳам ҷавонон махсус духтарон шавқи бисёр доранд. мусобиқаи шоҳмот барои ҷоми пешвои миллат намунаи олии таваҷҷӯҳи роҳбари давлат нисбати ин намуди варзиши зеҳнӣ мебошад. маз чунин мусобиқаҳо имкон мебахшанд ки имрӯз наврасони тоҷик дар ин намуди варзиш дар арсаи байналмилалӣ низ шарафи варзишии кишварро ҳифз мекунанд ва ба дастовардҳо ноил мегарданд. ҳоло шоҳмотбозон баргузории мусобиқаҳои навбатиро бесаброна интизор шуда ба онҳо омодагӣ хоҳанд дид.